ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 12 январи соли 2025 навор кардам баҳри шумо дӯстон. навори имрӯзамон дар се хона аз шанбе нест, дига аз талоиш ҳамаш айди шанбе, яъне як таи нура, як таи кӯни бодум, як таи ҳисор. хулос бардора навори хуб мешавад. марҳамат, ба ҳазур бошен, тамошо кунед навори имрӯзаро худтон. салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. агар ки шумо хона дорен ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. ба эълони яками имрӯзаон мегзарем. эълони якамон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як комнатаага обшӣ, як сотиқи замин дорад. дар 102 микрорайон бардорҷумон. нархаш 200 000 сомонӣ. рақамо 888 222 480. марҳамат кунед бардоро занг шузан якамонда. як комнатаага квартира, обши 27 метри квадратия, обу свет ҳастай, техпаспорт дора, канализатсия дора. 102 микрорайон гуфтем бардоро. ина марҳамат, шерои нар аз Душанбе шумо хоҳиш карден, комментарияҳо зиёд шид, гуфтен ака аз шаҳри Душанбе хонамон. ин хона алиш намешава, яъне абмен намешава шербачиҳо, фақат ки нахта сум дар кора мега. агар ки дошта бошед марҳамат, боз шумо да боз як эълони дигара мегумтон дӯстон. ҳама якамон салом ва дуруди худро мерасонад. 2 сотиқи замин боша, мега айленски то поёни корвона. ҳамин территория 130 000 сомон дорум. агар ки хонаи заминӣ бошад то 250 000 мераса, мега бардоро. ай тарафҳои Сахват, территория Ленски 46, ҳамин тарафҳо корвон ҳам мешавад. свет дошта бошад, ки ватсапишта марҳамат занг бизанед. ба дуюм эълон мегзарем. инак дӯстони беҳтарини ман, эълони дуюмо хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ. 4 комнатаага 6 сотиқи замин дорад. рақамо 986 57 21 21 ватсап астад. хона айни ҳол 100% нест, яъне ки тайёре нест ки шумо будроен зиндагӣ кунед бардоро. ремонташ айни ҳол коробка. площадаш обши 6 сотиқ. хона баъди пости 9 километр қарор дорад. ай роҳи калон то хонара 1 километр роҳ ай бардоро. алиш мешавад ба квартира, яъне ки аз маркази шаҳр агар ки шумо квартира дошта бошед, қиматтар боша, шояд ки болои шумо да якамон сум бута. абменаш через квартира дӯстон. нархи хона 200 000 сомонӣ, боз муомила дора. сеюм эълон мегзарем дӯстони беҳтарини ман. эълони сеюмо хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, тарафи Шоҳмансур дай. 2 комнатаага обши 3 сотиқи замин дорад. чихе ки шумо ба чашми сархтон дидестен дӯстон. рақамо якамон 917 33 99 96 ватсапаш ҳастай. ёкинен дӯстон, ин хонам 100% нест. ремонташ коробка, ба ҳисоби коробка мегирем бардоро. обши 3 сотиқи замин. хонаи фурӯшӣ ними хонара мефурӯшам, мега шояд ки участкаш калонтар боша, ами то 3 сотиқша мефурӯшам, мега барои зиндагӣ кардан. ина марҳамат дӯстони азиз, агар ки маъқултон боша, дар тарафи Шоҳмансур 2 комнатаага 3 сотиқи замин дорад. нархи хона обши 290 000 сомония бардоро. ватсапаш охираш 96 99 да занг бизанед, боз муомила кунед қатиш. ба 4 эълон мегзарем дӯстони беҳтарини ман, ки аз дур наздик шуморо тамошо кардестен. дар масъалаи лайко бардоро сус нашед. аз шумо хоҳиш лайкора мезанем.
дами канал касе ки на омагаи меҳмон бошӣ ба сасак шербачо. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 комната ага. Обши 2 сотиқ замин дорад, ёки ин хона хонаи заминие бардору. 4 тарафакаш маҳкам кардагӣ, чотка агарачаи майдаак дора. Боз бар замин чойлубам дора бардору. Рақаму 900 08 577 ватсапш ҳастай. Ина марҳамат касе маъқул боша. Нархи хона 270 000 сомонӣ. Муомилаш айхтом бастагӣ дорад. ба панҷум эълон мегзарем. дӯстони беҳтари ман, эълони панҷум хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. Ям тарафи Фирдавсидай. И хона 4 комната ага, обши 3 сотиқ замин дорад. Рақаму 928 31 11 ватсап астай. марҳамат ака занг бизанед. Хона дар ноҳияи Рӯдакӣ. Ака бародаро, нарх навои хонаро барои чи шумо бипурсен ки иқа қиматш мега мақсад акамон 340 000 сомонӣ гуфтестай? И хона тарафи шаҳр да, яъне 4 дар хона дорад. Ҳамиам коробкай. И так несте ки шумо бидроен зиндаи кинед дӯстон. 4 комната ага, неки хед десен коробкай, 3 сотиқ замин дорад. О, мардум зиндаи кесе. Масъалаи обсе шумо проблема нест. Нашо документо дил дур наро мақсад шербача. Агар маъқултон боша 340 000 рақамо охираш 31 11 ба 928 сар мешавад. WhatsApp штабно эсенш мудат видете бардоро. Срочно яъне хонаро фурӯхтанаш. Шашум эълон мегзарем дӯстон. ба эълони шашумон ки гузаштем дӯстон, боз як хонаи дигар дар Душанбе, тарафи Зарафшон дар Ниёкинан ака бардоро. И хона хонаи заминие 3 комната ага. 10 сотиқ замин дорад. Обши рақамо 931 02 25 66 ватсап астай. 3 дар хона, обши 10 сотиқ замин. Ҳаммом, кухни, ошхонаш алоҳидай. Боду ҳавои тоза. Дарахтҳои мевадиҳандам дора бардоро. Хона дар Адиёи Зарафшон айда, на тарафҳои Адитаракштай. Деҳаи Армуғон мега. Дар WhatsApp занг бизанен, алиш меша ба квартира. Болои маслиҳат мекунем бо мега. Вариантҳоро мебинем. Дӯстон, агар ки шумо бихоен аз тарафи шаҳр ба тарафи деҳатарак бикӯчен, агар барои тарафи ҳавои тоза, марҳамат акада занг бизанен. боқи ман на маълумото шайхаш пурсен. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстони беҳтарини ман, ки акам ба мо наворка наравон кардан. Як хонаи дигар дар Ҳисор, ҷамоати шаҳраки Шарура, маҳаллаи Уртабус, 4 комната ага, обши 250 000 мега. Навор шахтон баъзур тамошо кина шербачо. Хонаву 5 ба 4 6 ба 3 ҳамхелия бардоро. Якташ беремонтай. Дига ҳамаш 100%. дар хона ремонт кардагӣ якта беремонт. алохона 5 ба 4. ошхона бародар 8 сотиқ замин. ҳавлинаш. мактаб 100 метр. балниста, тибгоҳ пеши хона. масъалаи документу 100%. нархаш бошад 150. муомила дора. масъалаи об. обаш об. ина хонаҳо. дарвоза. ба эълони ҳаштум мегзарем. Шерои нар. Хайр хитон хонара наворша тамошо кардем ба чашми сар. Агар ки шумо ҳам дошта бошед, марҳамат метавонед муда муроҷиат кунед. Насиб боша мегирем хонаи шуморо ёки мошинтона реклама мекунем. фарнодро. Хонаи фурӯшӣ дар Душанбе.
калцавои базарчик, Маяковский ресторан ҳамин тарафодаи дӯстон. Як комнатага дар 2 метраш қарор дорад. Нархш 345 000 сомонӣ. Обши 30 метр квадратӣ дӯстон. Рақамо 556 79 97 97 WhatsApp дорад. Марҳамат кунед. Калцавой Маяковский ресторани Адам гуфтанӣ. Як комнатагай квадратиш 30 метри квадратӣ. Як комната дар 2 метраш. Обши ами хонара этаж 5 этажае да, яъне и худаш дар 2 метраш азри зиёд. Наҳам эълон мегзарем дӯстон. Эълон наҳам хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, боз тарафи Шоҳ Мансурда. Иш ду комнатагай дар якум этаж. Цоколни нестай, дилтон дур нарава бардоро. 41 метри квадратӣ. Нархш 340 000 сомонӣ. Рақамо 900 00 25 36 WhatsApp аст. Метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед, бипурсед якамон. Ду хонагай тарафи 9 километр. Канечкаи маршруткаи 15 доминаи 5 этажае бардоро. Хона дар якум этаж. Техпаспорт дора. Светш доимӣ. Обшам саҳар бега 3 соатӣ меяъне. Бинои хубай. Дар болои бино бочкаи об аст, яъне метавонед ки бигирӣ заправка карда монӣ барои як рӯзи дига. ба даҳам эълон мегзарем дӯстон ва бародарони азиз, ки аз дур наздик шумо маро тамошо кардесен. Аз шумо 100% миннатдор ҳастам. Хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе. Иам як комнатагай дар тарафи Зарнисор чихе ки дидесен. Айни ҳол хонара ремонташ 100% нест, яъне ки яъни коробка. Як комната дар 10 этаж. Обши 41 метри квадратӣ. Рақамо 918 66 30 66 WhatsApp аст. Метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед када. боқӣ монда маълумотҳоро худаш бипурсед дӯстон. Хонара нархша акамон 260 000 сомонӣ мегӯяд. Боз ҳатман муомила карда мешавад. Документу 100% марҳамат кунед. 11 эълон мегзарем дӯстони беҳтарини ман. боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода. ду комнатага дар 2 метраш. Обши 55 метри квадратӣ дорад. Дар якум микрорайон. Касе ки аз ноҳияи Турсунзода бошад, иҷора 100% шумо хитоб медоҳед дӯстон. Рақамо 885 60 04 40 WhatsApp астае. Занг бизанед. Ремонташ айтак гирем бардоро без ремонт, яъне ки ба ҳисоби коробка мегиремш бардоро. ду комната дар якум микрорайон 2 этаждаи хона. Нархи хона 190 000 сомонӣ. ба 12 эълон мегзарем дӯстони азиз. эълон 12 хонаи фурӯшӣ дар Кони Бодом, кӯчаи Бобокалонов мега. 3 комнатагай дар 5 этаж. И хонаам нархаш созабардор. Нархи ҳавои мондагӣ нест, яъне 72 метри квадратӣ. Обши рақамо 985 65 00 23 WhatsApp аст. метавонед ки шумо занг бизанед. И хонаам бардоро, яъне ки 100% ҳисобш намекунем. И хонаам коробка ремонтш айни ҳол. Бе ремонт 72 метри квадрат хубе бардоро. Нархаш 188 000 сомонӣ дар 5 этажае. 13 эълон мегзарем дӯстон, бардорон, подписчикони муҳтарам, ки аз дур наздик шумо маро тамошо кардесен. Хонаи фурӯшӣ дар Норак. Яктага дар Норак. ду комнатага и дар якум этажа, яъне ки яъни сексия чихе ки десен светш ҳаста бардоро. Свет дора. 50 метри квадратӣ дар якум этаж. Рақамо 934 07 80 46 WhatsApp аст. ду комнатага дар город Норак. дар вокзале бардор хона, дар назди вокзале хона. Акамон мега биёя хонаро аз наздик бибинанд. Масъалаи обсвеч проблема нест, документу ҳастай. Нархи хонаро акамон 180 000 сомонӣ мегӯяд. боз ҳатман муомила. дер намонем бачаҳо. 14 эълон мегзарем дӯстони беҳтарин. боз як хонаи люксе ки шумо чихе ки ба чашми сархитон дидестен. Хонаи люкс 5 комнатага. Обши 70 сотиқ замин дорад дар Данғара, деҳаи Меҳртар. 5 комнатага 70 сотиқ. Дароза зайгаи 4 тарафш маҳкам кардага бардоро. Рақамо 555 52 33 40 WhatsApp аст. метавонед ки шумо занг бизанед. хона срочно фурӯшай дар ноҳияи Данғара, деҳаи Меҳтар. Саргазон ҳамин тарафода хона. нархш 250 000 сомонӣ. боз муомила дора бардор. Агар ки маъқултон боша марҳамат кунен,
бардуро сар аввал акада занг бизанен, рафта хонаро аз наздик бибинен, мақсад масъалаи документаша пурсен, чӣ хелияи хона састани ҳолача, баъд харидорӣ кунед шед бачаҳо. салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. агар ки шумо хона дорен ё ки мошин ё ки замин ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. дар навраҳои оянда, яъне ки дар видеои дигарӣ хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунем дӯстон.